Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бо дасти холӣ кор мекунед? Кадом дасти холӣ? Ман ҳар ду дастам банду. Нағз омадед? Раҳмат, ин гармиҳоя бин. Ту тез хӯрокота тайёр кун, ман дастамро шуда буром. Тезтар бироед. Як дуниё навигирим ҳаст. Ҳамин шумо бенавигирӣ намешинид ягон бор. Дадаш, хӯрок тайёр. Хайрат, ҳамин одаманда хони худаш аст, а? Ҳа, монда шудидме? Нагӯ. Дадаш, акун ман як навигираҳома сар кунам, шумо гӯш кунед. Хоб, канем. Ва келини холи Фотима ҳаянку? Ҳамино имрӯз фарзанддор шудиян. Нағзку? Ҳа, нағз. Лекин вай панҷумашам писар шудагӣ. аҷоибку. олами хабарҳо. Ҳамин хӯроки хони моям ягон хабар ҳаст мебаного. Қариб аз хотирам ромдаст ҳозир. Ина бенед чӣ хел хушрӯй пухтан. Кани гир даро. Музаффарҷон чӣ хӯрда бошад? Кош ҳамин таомро ҳамроҳ мехӯрдем. Тинҷимӣ? Ҳа, тинҷӣ. хомӯш шуда монди? Не, ҳамаш нағз. Равдарак шо чӣ кам омад? Ҳар дафъа худатон мекушоед ку? Ҳамин дафъа иҷозат рав ту кушод дара? Я Музаффар? ҳа, ман. худотон меҳмониро даъват мекунедтон бо ҳайрон мешитона? почо омадани мана апама гуфтагӣ набудедме? дара кушода ҳайрон нигоҳ истодиам. парво накунед. Як сюрприз кунам гуфтам де. ҳарфи дилатро аз чашмонат мефаҳмам.